Ассалому алайкум, тамошобинони гиромӣ. Чун ҳамешагӣ дар ин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии кӯлоҳи сеҳрнок. Аз рӯи анъана дар намоиши мо 4 дустуру як иштирок доранд. Хоб, пеш аз оне ки ба иҷрои чашмандӣ гузарем, биёед аввал бо ҳам шинос мешавем. Розӣ ҳастед? Бале. Офарин, офарин. Хоб, номи шумо? Биби Оиша. Аҳсан. Номи шумо? Билолҷон. Офарин, Билолҷон. Номи шумо? Муҳаммадҷон. Хеле хуб. Номи шумо? Нигинабону. Офарин, Нигина. Хоб, дӯстакони гиромӣ, шумо имрӯз дар барномаи кӯлоҳи сеҳрнок иштирок карда истодед. Ҳамин тавр не, Билолҷон? Хеле хуб. Ҳамин барномаи моро тамошо мекардед ё не? Шумо чӣ, Нигина, тамошо мекардед? Бале. Баъд чашмандиҳоро сирашро аз худ мекардед ё не? Офарин, офарин. Шахсан шумо аз намоиши мо чанд чашмандӣ ёд гирифтед? Якто, дуто, сето, чандто? Сето. Хеле хуб, хеле хуб. Шумо чӣ, Билол, метавонед ягон чашмандӣ иҷро карда? Чандто? Оҳист. Дуто? Офарин, офарин. Шумо чӣ? Якто. Ҳеҷ гап не, ҳа? Аз намоиши имрӯза мешавад дуто. Аҳсан. Нигина, шумо чашмандӣ иҷро карда метавонед? Ҳа? Ба шумо кӣ ёд дод? Ба шумо кӣ ёд дод чашмандиро? Бобоятон. Офарин. Бобои шумо чашмандӣ иҷро карда метавонад? Аҳсан, аҳсан. Хеле хуб, а? Агар дар оила як нафар чашмандӣ иҷро карда тавонад, боз дигарон хушҳол мешаванд. Бобоятон сири чашмандиҳоро мегӯянд ё на? Мегӯянд. Шумо чӣ? Вақте ки чашмандиҳоро мебинед, сирашро мегӯянд ё на? Мегӯянд. Яъне шумо ёд мегиред, ҳа? Офарин, офарин. Муҳаммад, ба фикри шумо мо ҳамин сири чашмандиҳоро бояд дар барномаи кӯлоҳи сеҳрнок гӯем ё нагӯем? Барои чӣ? Бояд сирашро одамон донанд. Офарин, офарин. Вақте ки сирашро донистанд, ҳатман иҷро карда метавонанд. Агар сирашро нагӯем, иҷро карда наметавонанд. Ҳамин тавр не? Офарин. Акнун омодаед ки чашмандии имрӯзаро бубинед? Ба шумо нишон диҳам? Офарин. Ин тавр бошад, мегузарем ба чашмандии имрӯза. Дӯстонакони гиромӣ, дар барномаи имрӯза ба мо чӣ лозим мешавад? Бубинед. Резинаи даврашакл, офарин, ва коғаз. Мо коғази рангаро гирифтем, ана ҳамин тавр қатъ кардем. Дидед? Қатъ кардем. Барои чӣ ба мо лозим мешавад? Бубинед. Шумо бо резинаи даврашакл чашмандӣ иҷро карда метавонед ё не? Кӣ метавонад? Шумо иҷро карда метавонед? Офарин. Ман ҳам имрӯз ба шумо як чашмандиро бо резинаи даврашакл нишон медиҳам. Ҳамин хел не? Офарин. Ана акнун ин коғазро мегирем. Гирифтем. Бубинед, дар ин ҷо мо резинаро бо ангуштамон доштем, а? Шумо коғазро ба ҳамин қатори боло гузоред. Кани, кани? Кани, бубинед. Кани? Дар кадомаш аст? Кани, бубинед. Дар боло аст? Кани, шумо. Дар боло аст? Дар боло аст? Офарин. Мо бояд коре кунем ки ҳамин коғаз ба қатори поён гузарад. Мешавад ё не? Не? Пас бо диққат нигаред. Дидед? Як дар боло ҳаст? Як, ду, се. Дар куҷо пайдо шуд? Дар поён? Аввал дар куҷо буд? Дар боло буд. Аниқ ҳозир дар поён аст? Акнун мехоҳед сири ин чашмандиро ба шумо гӯям? Ин тавр бошад, мегузарем ба сиру асроре. Ана ҳамин чашмандӣ. Дӯстракони гиромӣ, чӣ тавре гуфтем, дар барномаи кӯлоҳи сеҳрнок ба мо резинаи даврашакл ва коғази ранга лозим мешавад. Ҳамин тавр не? Офарин, офарин. Мо чӣ кор кардем? Бубинед, резинаи даврашаклро ҳамин тавр дар ангуштонам даровардам. Ҳа, ана акнун пеш аз оне ки сирашро ифшо кунам, ман ба шумо як чизро хотиррасон мекунам. Баъзан чашмбандиҳое ҳаст, ки масалан пеш аз иҷрои чашмбандӣ омодагӣ мебинанд. Фаҳмо? Бо баъзан чашмбандиҳое ҳаст, ки дар рафти чашмбандӣ диққати тамошобинро ба худ ҷалб карда тайёр мешаванд. Боз баъзе чашмбандиҳое ҳаст, ки ҳамин хел иҷро мекунанд, яъне бетайёрӣ. Фаҳмидед? Чашмбандие ки мо имрӯз иҷро кардем, дар кадомаш дохил мешавад? Пешакӣ омодагӣ надидем, ҳамин хел не? Яъне шумо хаёл мекунед, ки ҳамин тавр иҷро кардем. Не, ин хел нест. Ман диққати шуморо ба худ ҷалб карда ба чашмбандӣ тайёрӣ дидам. Яъне чӣ гуна? Пеш аз гирифтани резина дар дасти ман ягон чиз буд? Набуд. Резинаро дар дастам, яъне дар ангуштонам аниқтараш даровардам. Аз шумо пурсидам, кани кӣ бо резина чашмбандӣ иҷро карда метавонад? Шумо чӣ гуфтед? Гуфтед, ки ман бо резина чашмбандӣ иҷро карда метавонам. Дар ин маврид шумо ба чашмонам нигоҳ кардед, ҳамин хел не? Вале дар ин ҷо ангуштони ман тайёр шуд барои иҷрои чашмбандӣ. Чӣ гуна? Бубинед, гӯё ман бо шумо ҳамсӯҳбат шуда истодам, вале ба дастонам нигоҳ кунед. Дидед? Тайёр? Яъне чӣ гуна? Бубинед, ин резинаро қисмати болоиро ҳамин тавр поён мекунем, ангуштамонро ана ҳамин тавр медорем. Дидед? Дар ҳолати ангуштро баровардан онҳо ҷои худро иваз мекунанд. Дидед? Коғазро гузоред дар боло. Кани? Не, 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 аз як таш гузаронед. Ана мехел. Дидед? Дар як таш аст, яъне дар якум. Дар ҳолати, бубинед, ангуштонро кушодан иваз шуд, яъне резинаҳо ҷояшонро иваз карданд, коғаз не. Бубинед, коғаз дар куҷо аст? Дар боло. Вале дар асл, бубинед, коғаз дар поён аст. Яъне мо резинаи қатори поёниро ба боло мебарорем, баъдан онро ба ҷои худаш бармегардонем. Дидед? Дидед? Дар боло аст? Осон будааст ё мушкил? Осон. Дидед, ягон мушкилӣ надорад. Танҳо мо бояд таври ангуштро гирем, ки маълум нашавад. Фаҳмо? Кане, кӣ мехоҳад, ки ин чашмбандиро иҷро кунад? Нигина, шумо ҳам мехоҳед? Офарин, офарин. Аз кӣ оғоз кунем? Биёед, аз шумо оғоз мекунем. Розӣ ҳастед? Ин тавр бошад, ба ду ангушт мегузорем. Кани, кани, ба якум ангушт, боз ба инаш. Дидед? Кани, кани, кандан нашавад. Фаҳмо? Ана, бубинед, маҳкам кунед. Ана мехел. Инашро ҳам маҳкам кунед. Маҳкам кардем? Офарин. Коғазро ба кадомаш гузорем? Ба якумаш. Кани, як, ду, се. Ангуштонро ана мехел сар диҳед, ана мехел кушоед, инашро ҳам кушоед. Не, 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 набароред, кушоед. Ана мехел. Дидед, коғаз дар куҷо буд? Дар якум. Баъдан дар куҷо пайдо шуд? Дар дуюм. Офарин, офарин. Дидед, Биби Оиша аз иҷрои ин чашмбандӣ ба хубӣ баромад. Акнун навбати Билол. Кани Билол? Офарин. Сахт, сахт доред. Ана михел. Кани? Сахт. Ангуштро маҳкам кунед. Ана михел. Инашро ҳам маҳкам кунед. Сахт. Кани? Дар якум аст? Резинаҳо ҷояшонро иваз кардан ё не? Иваз кардан. Мо дар якум не, биёед дар дуюм гузорем. Мешавад? Кани, кани, оҳиста кушоед. Аввал инаш, баъд инаш. Дидед? Дар поён буд? Дар куҷо пайдо шуд? Дар боло. Яъне резинаҳо ҷояшонро иваз карданд, ҳа? Офарин, офарин. Билол ҳам аз иҷрои ин чашмбандӣ ба хубӣ баромад. Акнун навбати Нигина. Ҳа, Нигина? Кани Нигина? Ангуштонатонро мегузорем. Ана ҳамин хел гузоштем. Маҳкам кунед ангуштонро. Офарин. Нигина аз худ карда, Нигина дар боло мегузорем. Кани оҳиста ангуштонатонро сар диҳед. Дидед? Дар куҷо буд? Дар боло буд. Дар куҷо пайдо шуд? Дар поён. Офарин. Нигина ҳам аз иҷрои ин чашмбандӣ ба хубӣ баромад. Аҳсан, Нигина, бисёр машқ кунед. Майлаш? Вақте ки бисёр машқ кардед, ҳатман аз иҷрояш мебароед. Кани Муҳаммад, навбати шумо. Ба Муҳаммад кӯмак намерасонем. Розӣ ҳастед? Кани чӣ кор мекунем баъд аз ин? Офарин, офарин. Аҳсан, аҳсан, Муҳаммад. Бед. Дар боло ё дар поён? Дар боло. Кани, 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 кани. Дар боло гузоштем. Аҳсан, Муҳаммад, аҳсан. Дидед? Аллакай Муҳаммад сири ин чашмбандиро аз худ кард. Шумо ҳам тавонистед. Вале бисёртар машқ мекунем. Фаҳмо, Нигина? Вақте ки чашмбандиро бисёр машқ кардед, ҳатман дар назди дигарон бо муваффақият иҷро карда метавонед. Фаҳмидед? Офарин. Нигина, шумо фаҳмидед? Метавонед дар хона иҷро карда? Ҳатман дар назди бобоятон иҷро кунед. Майлаш? Офарин. Шумо ҳам ҳамин хел, бачаҳо, фаҳмо? Дар назди дигарон ин чашмбандиро иҷро кунед. Аҳсан ба шумо. Бинандагони гиромӣ, инҷо барномаи навбатии кӯлоҳи сеҳрнок ба анҷом мерасад. Агар мехоҳед дар барномаи оянда иштирок варзед, пас бо рақамҳои мазкур ё ин ки суроғаи мо телевизиони Баҳористон, кӯчаи Шеро 31 муроҷиат намоед. Хайр, то барномаҳои оянда. Хуб, дӯстакони гиромӣ, мехоҳед зуд дар хонаҳоятон пайдо шавед? Нашунидам, нашунидам. Ин тавр бошад, омода мешавем.